Барфи. Якум мира. Аз ширкати Отто заказ кардем ина. Ина. Дута планшет баромона овардан. Ина и вообще намеша. Отто рассрочка метия. Э! Дилай. Ҳамин кор чаро овардӣ? Ба чира биёрам? Корча. Корча сиёҳа. Не, дига дар кор нестай. Чия мекунам? Дар кор аст, дар шафа мекушоем. Корча сиёҳ. Там еще увидим фокусные. Чӣ таги? Ой! Вот он здесь стоит. Эй, бар овуште, хе овуште. Не, да, я истодаги. Коробка ра рус мени ку байра клей мекунӣ ки рис шава коробка. Samsung Galaxy. Ой, мне уже нравится. Liebe Kinder, ина, liebe Kinder, liebe чӣ таги? Уже медонисте ки киндаи? Не. Калон. Клиент ай вай. Кунда нависаги ай кунда. Хай бихон вақту медонӣ забона. Ой, я закрою. Ай дин. Дидо мешканаш, ай ди метаж мепард. Дил хай кам хо мегирам, мегирам. Чӣ хор шуд дидӣ? Зеленикаш, ина Оли зеленикаш. нарасед? Бес ва ҷарадни гул дар кун ина. И ранги кияй? Ранги ҳамсоёай. Ай, ну ранги нурседай. Обона бо алиш накунед. Ки гум кунӣ чи планшети Ина наута? зарадникаш, ина документош. Зарадникш обычный будай, хай дар дам телефоно мемонӣ. Ранги телефоно будай. О, бо вайрон Ира шава мумкин. рост мегӯям. Заряд надора. Наушник тап. Наушник ё в принципе ё наушник надоранд, ё барои чи телефон нестанд. Наушник дошта бошанд ё планшетанд. Гирура бефоида гирон кард ё зака. Кав мега интернет мега ба ма меша. Эҷа нависаги ай мехоҳе қафо биёре ку? Ё ваям да душман. Ин чӣ хор шай? Фаҳмидӣ? Ай шараф ин яқа калон ай патичко. Не, оля шарафа мебинем, ай шараф. Ане, қай. Дига хела бачагия. Ина. Ира оли Бес. бо дойч накуниша бо. Нарас. Дойч. Ҳоз ман мекунем. Ҳоз ямин бес мекунем. Ҳоли нарасеш. Ҳоз мебарем мекунем интернет. Панҷу чор Интернет. Ира ози якои тараф монем. Ай дин, мана шарафа. Ҳамаш фирмаи Отто. Дима да бомадан. Ай хмадан. Отто Бачи, бачи, беҳтарин бада. чизе ки Навидиндам гирам. кам дар ахи бедил? Ту гӯшид. Шарафа хича бин. О, Исфандиёро бинам. Вой, Испандиёр, нигоҳ. Телефона диди чӣ қа калон аст. Панҷо ҳамаша мебинам. Ина ай Шавам хали ай. шараф. Э, қадараи бача! Намешавад дин. Ин китоб. Ай Дилафрӯз 179 евро ай шараф 257 евро. Oh my God. Ай Дилафрӯз 8 гигабайт ай. Чирикот намерасад эҷа. О, ай 8 гигабайт ай. Чанима, ченима. Ай шараф 32 гигабайт. Ҳо. Гигабайт недон Бес. чай. Ҷое ки бозӣ пур мени ку? Не ай шараф. Бес. Гигабайт ай. Ай манам ба ҳашта. Хела бигем. Корчаш гуфт ки не корчаку. Барои шараф гиравоя. Шараф пачкош ин миқак ай телефони қадар ях мешавад. Вали пачкашам хай дуруш хар кунем. Майки боз намерам. Майки фармаз пас пичка боз намерам ки ба. Баша, ба шараф мета гирамена барои ми. Не, бар ташто гуфтан ки фармаз боз мани ка телефон Ин ай. нигоҳ дар шарафам калонда ира да даст мегирам. Не, не, бача чу. Шараф димаша мар накане ай чанон. Не, бача чух дада. Это что? Мегам бигирем мора чап чикне. Соз меню закав мега интернет за мама медрум. Испандиёр парво надорем. Мам ҷам. Не, это нарас. Ана. Ай шараф супер. Патичко лайк моне, лайк моне, ба фикрам ҳоли вақти дигата. Ира Мо амада гераскутун Ира, мешавад. ира мафорид ва ай ма калона ай ма да кай. Не, Ҳамеша ма акл намегирам, ай ти Бес. удобный ай. шараф Подписчика надо расид канали мада подписаться кунед, ки мо 90 кас шавем ё ки 100 кас шавем. Ҳамихе қариб я ҳафта 88 истодем, қариб я моҳ мешавад ҳафта мегӯем. Хай, ин хай канали ма Испания. И чи ай, чи ай, ҳами планшет. Короче, ма пауза кунам. Короче, и ай шарафай, ранги як китобаи қадарай, да? Да и удобно менависи, ягон кор дошта бошӣ. Ҳам и чи ай, барои одамое ки кор мекунанд, ку бисёр печать мекунанд. Ки ягон телефонда мени майда кӯ ку ҳарфошон, да и калон ҳарфошон меброяд. Хай, айдил майда кай удобно, худшам мехостам хай майда ки аввал гиря кард барои и камтар дар видео мондагӣ зихдак барои ки намехост ки калон нагирад. Баъд чи хай ки шараф нам неудобный шидаги камтар пальчикош намерасад дамо байнаш. Барои ҳамин хай аквози як бозӣ мекунад, як намедонам чӣ мекунад. Барои ҳам хай ба дил хай соз шуд, гуфтам мешава шуда. Камераош зур айне ки нигоҳ кунед да чизшон экраншон кира мондай. Испандиёра ҳози бести. Нигоҳ кунед камераш чӣ хел. Калонай ҳам удобно мегирад она лайк кунед подписчико. Хай, айдира масалия, просто майдак. Кадом лайк кунед. Дар комментарий бинависед шумо дар чӣ халиш мехоҳед. Халиш? Майда калониш як майда. Хай, подписчико. Хай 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 хай. Салом. Дирӯз ма инҷода чӣ пухтестам? Баклажан кати чеснок, ба кати нахали нончо, чапотичоям чесночный. Ина авқоти мо тайёр шуд. Кати чесночный чапотича гӯемам мешавад. Шида баклажаное, гӯшт, чеснок, картошка, болгарский. Ба гуфтум вай хондум да як комментария одам нависта ки ҳафт бурда ҳашт бурда гӯшт қати шумо чӣ сер мекунед қадаре. Масалан шараф намехӯрам гӯшт. Ино мавзи авқоти ман мехӯрам рамонари тамом. Маша мумкин бихӯра, фаромарз намехӯра. Барои тухм билён, питса, картошка ҳам хеле чизо. Ягон вақт шӯрбои таваққӣ боша мехӯрам. Ай хеле авқотҳои ман ки хеле ҳама чи дар дуруш овуши боша вообще намехӯрам. Фаромарз та гӯштам дӯст намедорад, гӯшти мурға мехӯрад там. Питсаҳо. Так что ина хеле авқотҳоро подписчику агар ман як деги калонам кунам ҳичка беғарз ай худам намехӯра қади рамонали. Барои ами ами барои чор кас, панҷ кас мекунам, боз зиёдтӣ мекунам қарам. Барои ми? Мехӯра, ози ангур хӯрдаста. Автобуси ма как всегда хоб холия ҳичка нест. Я ман шитагим рамонали тамом. Ба сари дилафрӯз рафтусем ҳам ка ҳаво борон, як ҳафтаи охирон фақат борон, бо шави барфтар. Хулоса баъди Наврӯз дар иҷа ба ҳаво офтобӣ мешавад. То Наврӯза боронӣ боронӣ. Ашамада список карда ки чӣ биёрум ай магазин хлопья барои Исфандиёр, барои Маша, кофе барои ма, чой, орд, огурец. Ду бор чоя навистай бо кур када. Чой аввал чой навистай ба назарам. Ман фақат мегӯм ба ҳарфҳои тоҷикӣ навис маҷбур мекунем ки аёдуш наброя. Ягон вақт мебиёя ғ чӣ хеле ай, б чӣ хеле ай. Дилафрӯз ирӯз дер омад, мо ина инҷа остановка дождатиш кардем, мош аҷина. Какао ай мактаб доданта? Но мо картошка харидем. Картошка фри. Либосоша би чӣ резондӣ? Ту дер кардӣ, мо тура кофтем. Ман магазин рафта будам, списка нишон дода будам, ку чор чиз буд. Хай, бо рафтум, орд гирифтам панҷта, ята Рамоналиева гирифт барои худаш, пена для бритья, кофе, томат, томатам набуда, спица, аджика, сета тавақ, тавақҳои немисӣ цветной. Ва чӣ гирифтам? Бо ята картошка фри, зелень гирифтам, чеснокшам бояд мегирифтам, наёфтам, писта, биринҷ, бо чизе ҳама дар кори ма. Вазелин ёфтам, вазелин гирифтам, Колгейт, чой вай деваю, ята огурец, баъд вай ята обу. Обуфа намедонам, вале кадоме дар туғри биёя.